ассалому алайкум тамошобинони арҷманд. барномаи милитсия хабар медиҳад асосан оиди содиршавии ҷиноятҳои аз ҷониби милитсияи суғд ба қайд гирифта маълумот медиҳад. чун барномаҳои қаблӣ имрӯз низ маълумот дар хусуси ҳодисаву воқеаҳои ҷиноятӣ, афроди қонуншикану ҳуқуқу вайронкунанда ва дигар самтҳои фаъолияти милитсия ҷиҳати тарбияи ҳуқуқии шаҳрвандон ва пешгирӣ аз кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ дар барнома ҷой дода шудааст. сархати гузоришҳои барнома чунин аст. дар ноҳияи ҷаббор расулов ҷавони 20 сола бо истифода аз корт ҳамдеҳаашро маҷрӯҳ кард. чорводуздонро дар Истаравшан дастгир карданд. اینجا 7 گوسفند بودم اینجا با 2 تا شوداب بود اون با باسیم بردم رفت. милитсия нақшаи нашаҷалобонро шикаст. мусодираи зиёда аз 5 килограмм афюн. дар шаҳри ваҳдат тезгари боло баъд гирифта боро ба душанбе гуфтем мебарем, дар душанбе дар вай мефурӯшем. дуздӣ аз манзилҳои истиқоматии сокинони шаҳри хуҷанд ошкор шуд. 6 ангуштаринге дуздagi 2 ta halqa soni tros klonashkadi. Asosan hamma anjomboy hami arusi navi kor nafarımdagi hamma grom rafti. ҷиноят ва ҷазо гузориш аз мурофиаи судӣ шаҳри ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи милитсия хабар медиҳад.